Салом алейкум ахло бародаро модаро иншоалло худо хоҳем автобуси мо ба душанбе ба ватан мераванд. Насиб боша худо хоҳ ба рӯзои сешанбе рӯзои ҷумъа автобусои худмонро мондаем. Марҳамат, автобусомон 7000 то Лелабод то Хуҷанди худамона 8000 то Душанбея. Марҳамат кунед, занг занед то 25 кило бори худ то 25 кило бортона шумо метавонед хати худтон гиред. Чиптадан аистагия панам билет аистагия. Марҳамат кунед, занг занед, иншоалло дар хизмати шумо ҳастем. рӯзои дигаш 24 соат Ташкент, Бухоро, Ӯзбекистон ҳам автобусҳо дорем. Марҳамат, ҳамеша дар хизмати шумо ҳастем. барои шамзан мен агар документатон безе бошад документаи худро иншоалло сох салмат гузаронда мебарем. Агар аз давлатҳои корона қарздор боше дорем одамое ки шуморо худо хоҳад сох саломат аз тамошиёи ҳамин Россия шуморо гузаронда то ватана бурда мерасонанд. иншоалло бурда мерасонанд. марҳамат, занг занед. ин автобуси мо ба дигар рӯзо ба Ташкент агар раки боше, ба Ӯзбекистон, ба Қозоқистон раки боше 24 соат автобусои мо дар хизмати шумо ҳастанд. ина дар стоянка омадаанд. иншоалло худо хоҳад мераванд. марҳамат кунед. ина клиентои мо иншоалло ҷамъ шудастанд. ҳари халқи Тошкент ҳам ассалому алайкум. Андиҷон мераванд. иншоалло марафакат. Интизордан kelgan bo'lsa keyin nomер bilan kelgan bo'lsa inshaalloh kamda sabr qilasiz va inshaalloh yo'lga chiqasiz. Ma'lum aka biroq xatarchilik bo'ladi. Sizlar aka yaxshi aka inshaalloh. Marhamat, avtobuslar mo tayyor. Ish ba Tashkent merawad nasib boshad. Xudo xohlasa ish ba Tashkent merawad, ish ba Dushanbe merawad, ish ba Samarqand merawad. Marhamat, zang zaned. номерои мо дар болои экран мондааст. иншоалло занг занед, ҳамеша дар хизмати шумо ҳастем. лайкро зер кунед.